оё ҷин инсонеро рабуда метавонад савол дар бораи одамравои ҷинҳо қиссаҳои зиёдеро шунидаам қиссаеро хондаам ки мазмунаш чунин аст марде аз ансор ало аз ӯ хушнуд бод ба намози хуфтан мебарояд ҷинҳо ӯро ба асирӣ мегиранд ва солҳо гум мешавад آیا این این کمپذیر است؟ یعنی آدم ربایی جین ها؟ جواب هم دو سنا به پروردگار آیده این کمپزیری این چیز این است اما خیلی کم شیخ عبدالله ابن جبرین حفیظه الله با این سوال چنین جواب داد است این این است به همه معلوم است که هنگامه که سعد ابن عباده به سراخیه که در آن منزل جنها بود پیشاب کرد جنها ها او را کشتند و گفتند мо пешвои хазраҷ саъд ибни убодаро куштем ӯро бо тире задем ва дилашро хато накардем дар замони умар раиал анҳу ҷинҳо мардеро рабуданд ва чаҳор сол дар назди онҳо боқӣ монд сипас ба хонааш баргашт ва гуфт ки ҷинҳои мушрик ӯро рабуданд ва дар назди онҳо ҳамчун асир боқӣ монд сипас ҷинҳои мусалмон ба онҳо ҷанг карданд ва онҳоро шикаст доданд ва ӯро ба назди хонаводааш бозгардонданд қиссаи марди рабудашударо имомбайҳақӣ риоят кардааст ва санади онро саҳеҳ донистанд